дастгирии иҷтимоии шахсони дорои имконияти маҳдуд дар сиёсати роҳбарияти ҳукумати кишвар мавқеи махсус дошта, ин қишри ҷомеа пайваста мавриди дастгирӣ қарор мегиранд. роҳбарияти ноҳияи вакс бо ҷонибдорӣ аз сиёсати инсондӯстонаи роҳбарияти ҳукумати мамлакат ба хусус дастуру супоришҳои бевоситаи президенти мамлакат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин навбат низ иқдоми хайреро сомон доданд. зимни ҳамоише ки бо иштироки шахсони имконияти маҳдуд доштаи ноҳия баргузор карда шуд, намояндагии ҳокимияти маҳал оид ба дастгирии иҷтимоии табақаи ниёзманди ҷомеа ба хусус шахсони дорои имконияти маҳдуд андеша ба миён оварда, зикр доштанд ки мусоидат ба ҳуқуқҳои маъюбон дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ, дастгирии иҷтимоии ин қишри ҷомеа дар меҳвари сиёсати роҳбарияти ҳукумати мамлакат қарор дорад. пешвои миллат дар мавриди зоҳир намудани ғамхории доимӣ ба ин қисмати мардум пайваста таъкид менамоянд ва масъулону шахсони боҳиматро муаззаф мекунанд ки пуштибонӣ аз эҳтиёҷмандон намуда, нагузоранд ки онҳо дарки танҳоӣ кунанд. дар идомаи ин ҳамоиш 30 нафар шахсони дорои имконияти маҳдуд мавриди ғамхории навбатӣ қарор гирифтанд. аз ҷумла ба 5 нафари онҳо арӯбачаҳои маъюбӣ дастрас карда шуд. тибқи эҳтиёҷот қисмати дигар бо асобағал, пойафзоли зимистона ва дигар лавозимоти зарурӣ таъмин гаштанд. чуноне роҳбарияти ҳокимияти иҷроияи ноҳия изҳор доштанд, шахсони дорои имконияти маҳдуд дар ноҳия таҳти таваҷҷӯҳ ва ғамхории доимӣ қарор доранд ва минбаъд низ баҳрашон кӯмакҳои гуногуни иҷтимоӣ расонида мешавад. Маъруфи Насрӣ, Фахриддини Карим барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи Вахш.